ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз фақат кӯчагардӣ шуд. сар биромадем, духтури дандон рафтем, Оминабону. дандона як бор дигар духтур дидан ки соз ҳичи нашудааст, сайдороша хӯрад гуфтанд. ҳамихе фақат кӯча. офтобам ха гарм ки зам чанд градуси неки сахт қоқ шуд. ҳамқа ҳаво гарм. Амаҷон, вақте нигоҳ кунед. Амаҷон. Амаҷон. Ahmadjon. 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 саҳар ҳамсоя қати як ҷо фотиҳахонӣ рафтем. баъд Фаберлик даромадам. ҷа Фаберлик директорашон ҳоҷи биби чӣ мекунад? куртаошона медӯзам. амҷа куртаошона гирифтам. штапил буд. медӯзам насиб. ина ин куртая дӯхтам кани баҳодиен чихе шудааст. ҳозир ҳама ҳамихе штапил, сезони штапил сар шуд. остинош ҳамихе мода. баъд обомо вайрон буд. усто овардем. ҳозир устоҳо кор карда истодем дар хона. ҳама ҷои титу-пит карда устоҳо кор карда истодем. чизои ваёе овардам. магазин рафтам барои устоҳо дар корёя. ман ин магазини хостовар нарху наво як бора янамиқад чиз гирифтам. 238 сомон шуд барои устоҳо. ина ин куртая барои арӯс. нигоҳ кун, ин хеле нозик фасон омода шудагӣ. ин детский куртача. манам хе як рӯзи мо гузашт. дӯстони азиз, раҳмат барои тамошо. Have a malaka.